Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор охирон муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 317 ва охирон суханҳои онҳоро пеш аз муҳориба тарҷума карда пешкаши шумо мекунем. Ва боз дар охири навор мегӯем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак дӯстон, шаби гузашта иштирокчиёни турнири UFC 317 вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. Биёед якҷоя тамошо мекунем. муҳориба дар вазни 61 килограмм Пейтон Телбот зидди Филиппе Лима. муҳориба дар вазни сабук Бенил Дарюш зидди Ренато Майкано. муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 килограмм чемпион Александре Пандоша зидди Довталаб Кайкара Франс. муҳорибаи асосии турнир барои камарбанди вазни сабук Илия Топурия зидди Чарлз Оливейра. хонумон ва ҷанобон, ма бо Чарлз Оливейра. Чарлз, ин боз як имконияти дигар барои баргардонидани тахт аст, ки як вақт аз они ту буд. Фикрҳои худро оиди ин чиз ва оиди Илия Топурия ҳамчун рақиб баён кун. ма доимо ба худованд такя мекунам. ма дастгирии ӯро тамоми ҳафта ҳис мекардам. ҳамаи чиз олиҷаноб буд ва ма тайёрам. ин чизе ҳаст ки ма гуфтан мехоҳам. ма барои ҳамаи чиз тайёрам ва мо ҷанги ҳақиқӣ ташкил мекунем. ма тайёрам. Чарлз Оливейра, хонумон ва ҷанобон. хонумон ва ҷанобон, ма бо Илия Топурия. Илия, имрӯз бразилиҳо бисёранд. барои ту ин имконияти беҳтарин аст барои бузургии худро нишон додан. ту ба боло баромадан ва дар ду вазн чемпион шудан мехостӣ. пагоҳ ту чунин имконият пайдо мекунӣ. фикрҳои худро баён кун ки ҷанг бо Чарлз барои ту чӣ маъно дорад ва умуман ин имконият. шумо пагоҳ яке аз бузургтарин баромадҳоро мебинед. боз як ғалаба, боз як финиш. мо пагоҳ боз таърих эҷод мекунем. барои ҳамин пагоҳ тамошо кунед. барор ҷаноб, бесаброна чизро интизорем. ва дӯстон, бояд гуфт ки турнир аллакай ҳамин шаб, яъне шаби 28 ба 29 июн дар турнири UFC 317 баргузор мегардад ва аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ва дӯстон, силкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро мисли ҳарвақта мо дар телеграм-канали худ Паҳлавон Теҷа пешкаши шумо мекунем, ки шумо бо ин силкаҳо даромада ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. ҳамчунин дар ҳол баъди анҷоми муҳорибаҳо мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ мегузорем ва шумо дар дилхоҳ вақт онҳоро тамошо карда метавонед. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. силкаи телеграм дар опсияния ва дар якум комментария закрепид шуда. дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. хонобуду сарбаланд бошед.